ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор як чанал мошинои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дом чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шад дар ватсапи экран буда роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. ватсап 24 соат кор мекунад, чизе боша барои фурӯшӣ роӣ кунем, реклама мемонем. Дар имза навод чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Хоб Daewoo Tico ҳаст, ки бо нархҳои арзон срочна, Mercedes-ҳои сечка, объёмни сечкаи прасои бо нархҳои арзон, Hyundai Avant ҳаст бо нархи арзон аст ва Hyundai Solaris ҳам ҳаст, ки 2019 сол аст бо нархи арзон ва Hyundai Avant ҳам ҳаст 2007 нархи арзон кади бениёд ва Toyota Camry 2 аст светои сафед бо нархи арзон японка аст. хоб ҳаст Opel Vectra A бо нархи арзон аст, Daewoo Nexi сафед бо нархи арзон аст ва нархҳои болотар аст. сатанизу дута дигар Daewoo Nexi. хоб Lada Priora 119 бо нархи арзон аст, VAZ 21014 аст. хоб Opel Sedan аст ва мақсад ки дигар навъи маркаи мошино ки аз территорияи мақсад Тоҷикистон ва курси имзо 114 сомонӣ. Маромад мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi аст бадрон ки срочна светои сафед. Daewoo Nexi соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошини бадрон беҳтарина мошин мегад, мотор мегад нав кадага, моторш мегад ранги замбур бори кор мекад, мотор беҳтарин ҳолат ае. хадавош мегад нав кадаги 4 та балон мегад 100%, ҳуҷҷатои мошин бучагад сунад, мошин мегад ягон расход надора, фақат як ҳуҷҷат мекунем ва вариантҳои алишра мегад мебинем. нархи мошина мегад 21000 мегем, бо арзон мегад мешад, муомилаи хуб мегад мекунем. мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исорда. 21000 бо савдо муомила дорад, балон салон ҳамаш тозака, мошина ки тайёр кардаган ягон камодиш намонда, фақат як ҳуҷҷат. вариантҳои алишра пешкаш кунем. хоб ин ҳами рақамҳои мегафони ҳисобишон 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад. мошини дар шаҳри Исор 21000 муомила савдош дар назди капоти мошин. маромад занг занед. ва шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ доред, ягон замин, хона, квартира, ягон техника, ягон маҳсул барои реклама кардан, барои фурӯш мондан, яъне ки реклама намондан, ина рақамҳои мо 885 1225 ватсап, имо, телеграм доред. дар боло бо ҳарфҳои кабуд. маромад шумо ягон чизи фурӯшӣ доред, ягон реклама доред, метавонед дар ҳамин ватсап нависед, мо маҳсулот барои реклама кӯмак мекунем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадрон ки дар кузифи Sedan. соли бори 1997 аст, ки сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегад ҳамашон хадавош мегад комплект алиш кардага аст. хоб амортизатори дӯстони азиз, полиҳо қатъи падушкаҳои мотор ҳамашон мегад алиш кардага аст. чихол пихол, салон тоза, балон ҳолати кори. дӯстони азиз, мошинча мегад тоза тайёр кардагӣ мегири, фақат ҳай мекунӣ. нархи мошина мегад 32000 мегем, камтара мегад арзон мекунад, ки 30 ахирша мегад. ози 32 монд я наша, ахираш 30 ае. хоб ва дӯстони азиз, алишра мешавад ба ягон Mercedes-ҳои сечка, объёмни прасои ки ягон Mercedes-ҳои компресса ё ки ягон S-класс боша мегад, болои сума метием. ами хел вариантҳо ҳаст. ягон Mercedes-ҳои прасо агар нархи ҳаминам бошад, алиш мешавад, ё ки агар қиматтаракам бошад, болои сума метиҳанд. Mercedes сечка ё компресса ё ки S-класс боша мегад, ами хел вариантҳо пешкаш кунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархи мошин 32000, 30 ахирша. хоб якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 5020 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия 1269, инаш рақамҳои ватсапшон. маромад алиш мекардагӣ алиш кунед, мехаридагӣ арзон мешавад, занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Hyundai Avant аст, ки светои сафед, соли бори 2007 сол аст, ки сӯзишвориш сони азиз дизел е. объём мотораш 1.7 литр, коробкаш автомат, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад яксола ҳуҷҷат дӯстони азиз дорад ва утилизатсия мегад кардага аст. хоб 4 та балон мегад 80%. дӯстони азиз, мошинча хадавошам соз, салоншам хай тоза. нархи мошин мегад 55 аст, бо муомила мегад мешавад. мошини айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. 47 мегад ахирша, бига беҳуда занг назанад. дӯстони азиз, мақсад ки ҳамун 48 боло ае. хоб мошин дар ноҳияи ҳамадонӣ дӯстони азиз, нархаш 55 та барои кан кардани харидорӣ ки дизел ае, мақсад ки пешакӣ фаҳмида гирем. хоб рақамҳои вавилони ҳисобишон, рақамҳошон 24 соат кор мекунад, дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад. кадобе то ки Hyundai Avant хари дизел ки бошад, ина маромад дӯстони азиз,
мошинча светои сафед тайёр мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. Ягон савол томоша маромад занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон, ваз приора ҳастае ки соли 2006-2008 сол ҳастае. Суҷфурӯш бензини холӣ, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега созатсони азиз конкретна харидор мега бо чақчақ дорад. нархи мошина мега 27 мегӯем, бо муомила мега мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. ваз приора 2008 сол бензини холӣ дӯстони азиз 1.6-27 савдош дар назди мошинае. خب خیلی بامپرش کانتر کار داشته با خیلی دیگه معلوماتای مثال کمبودی شختون سو نازم پرسید میگیریم. خب کدومی که در همین نوار نیفته یک ماشین معقولی شد در کامنتر منویسید کدوم مارک ماشین با شما لازم است ما در ویدیو آینده پیشکش میکنیم. لایک و از این نوار مورد توخیش تماشا کنید. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی. ماشین فروشی هست دوستان مرسدس بنز کلاس سچکا. соли 2016-96 суҷфурӯш газ бензин, мотор 2 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин суда мошин, моторшона дулай, мотор мега навай, коробка 100%, хадавой соус, салонш тоза. нархи мошина мега 43000 мегӯем, бо арзон мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дискои списни, инам хеле светои сиёҳи асфалтни. сурати хайрем ка маълумот ба мо пешкаш карда мо ба шумо расонидем. агар боқӣ монда маълумот бошад метавонед ки занг занед маълумотро гиред. рақамошон мегафон 43000 сомон дар шаҳри Душанбе, Марам Ҳамад. хоб боз ҳам мегӯем ки кадоме ки мисол ягон чизи фурӯшӣ дорад мо мақсад ки дар YouTube, дар Instagram, дар TikTok реклама мекунем. Марамат сурат маълумотша мисол хонаи заминаи квартира ягон маҳсулота дар рақамҳои бурода 20 WhatsApp имо Telegram кор мекунад. чизи боша рӯй кунем мо реклама мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ваз 21014 ҳастае ки чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. баҳри шумо ваз 21014 соли 2006-2005 сол ҳастае ки суҷфурӯш бензини холӣ, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз документош мега ҳастае, утилизатсия мега дорад, мотор мегад инжекторай, центра замок ҳастае, магнитофонои оригинал дӯстони азиз. хоб ам хеле чизо. нархаш мегад 19000 сомон аст. боз мегад муомилае мешавад ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. муомила савдош мегад дар назди капоти мошинае. мошина хайр аз худша дигар нагуфтаин рақамош аст мақсад мегафон. шахсоне ки мехарин ягон маълумот иловагӣ хоҳен агар марамат фақат занг занед. алиш намешад то қас суми холитсон аст бо хай метавонед пешкаш кунед. баъд дӯстони азиз кадоме ки боз ҳам мегӯем дар навор мошини маҳқулиша наёфт дар комментария номи мошинша нависад чӣ маркаи мошин лозим аст то кадом сола бошад ва чӣ хеле свет ва то кадом сума аст ва аз кадом территория дар комментария нависед. мо агар ки ёфтем якум шуда шумо дар видео када пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A. соли 2006-1995 ҳастае ки суҷфурӯш газ бензинае, объём моторша 1.8 гуфтиян, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин назуд на безе миёнае, мақсад ки кам-кам тагои крилои ақибаш кор дорад. яъне ки бухай дар навор рӯзихтон мебинед ва ҳуҷҷатҳои мошинам буштагар хеле светои бутулка 95 сол аст. Opel Vectra A нархша мега 15000 мегӯем, бу мега савдо дорад. не чашкои пеша хайли шуда не крилои ақибаш мақсад ки крилои сусуш мақсад кор дорад пеши ақиб. хоб 15000 қарор дорад дар шаҳри Бохтар дӯстони азиз. агар ки шумо до маҳқул бошад метавонед ки мошина рафта бинед. мошина хай муҳкам ҳеҷ накарда сурат гирифтиян. рақамои поёмда марамат тамос гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Toyota Camry D ҳастае ки японка. соли 2006-2007 сол ҳастае ки суҷфурӯш бензини холияе, моторш 2.4 литра, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега моторш 100% аст, коробкаш мега суда аст дӯстони азиз. хоб моторш мега вагона мега дӯстони азиз, наво пачка мега задем. хадавоиш мега тӯбча, хоб яксола ҳуҷҷат. ҳуҷҷатҳои таъмировкаш 2 моҳи дига, ҳуҷҷати худаш мақсад простоиш 1 сола. хоб берунаш камтар як ҷош кор дорад мега соҳибшон. хоб моторша мега 2.4 яъне ки як расходаш мега 8-9 литр мега соҳибаш дар 100 км. хам хел нависян бензини холӣ. хоб нархи мошина дӯстон аз 81000 сомон гуфтасиян, камтар арзон мешавад. 81000 сомон аст дар шаҳри Душанбе астаем, камтар муомила мешавад. марамат шахсоне ки мехарен ягон савол дорен оиди ин мошин рақамои тисел да занг занед соҳибшонае маълумота гиред. лайк аз шумо, видеои нав аз мо.
мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Daewoo Nexi светои сафед нархи ахираш соли бори 1996 суи фурӯш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега созай свети сафед дискови прасои ҳолати балонои ҳолати курӣ як 70% 60% азиз мошин мега нахадай бо хайр аз худша пурсен ки чи расход дорад чи камбуд дорад бо аним хай чизи арзон ама вақт ягон нағма ягон кор мебурад нархи мошин соли азиз 8500 сомон мега нархи ахирша яъне ки 8000 сомон аст нархи ахиронша мега дигар арзон намешавад мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда ин аст рақамҳои авиалони соҳиб шуд ягон саволтон бошад ягон маълумоти иловагӣ метавонед ки занг занед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Daewoo Tico соли бори 1996 суи фурӯш газ бензин мотор 0.8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега сода хеле светои намедонам кабутаи мисол синяше як сола ҳуҷҷат мега дорад мошин мега нахадуай Daewoo Tico механикаи 96 сол мотори 0.8 кат яъне ки экономи дӯстон аз нархи мошина мега 12000 сомон гуфтесиян мега бо агар харидори конкрет набоша мега мошина айпеш омада мега бина махфуша бо вагон сум муомила мекунем 12000 сомон аст қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда мошин айни ҳол ин рақамошон аст мегафон шахсоне ки мехарин ягон саволо иловагӣ боша марама занг занед маълумотша бо асоибшон то қасми хулия мега алиш палиш намешавад марама шахсоне ки мошин харин мисол дар комментари назиди чӣ марка мошин ба шумо лозим аст шахсоне ки мисол мошини фурӯшӣ дорем дар рақамҳои болобуда 20 дар ройкаем мо WhatsApp дорад реклама мекунем лайки бепул азани навор то охираш тамошо кунем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Hyundai Solaris аст ки соли бори 2019 сол суи фурӯш дӯстон азиз мақсад ки бензин аст газам мега дора бо хақи маълумотша мегирем мотор 1.6 литр коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин ҳамаи намуд комфорт ҳамаи намуд комплектасияра дорад ин хеле светои мақсад ки зур будай бо хақи маълумотша мегирен балон мега нав кондитсионер ҳамаи намуд комфорт нархи мошина мега 77 меган бо муомила дорад мошин 2019 сол аст яъне ки солҳои нав аст нархи мошин 77 бо хақиқати чун гап мезанем мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе то қасми холия алиш палиши хел вариантҳо умуман дар кор нест мегӯяд биё мошина бин мегӯяд мақсад ки махфуз шид баъд ягон мақсад ки маслиҳат мекунем ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшон ҳастун аз шахсоне ки мехарем метавонем ки занг занед маълумотоша гирем кадоми ки мошин дар кор боша дар комментари нависед номи мошинша мо пешкаш мекунем кадоми ки мисол ки реклама дар кор боша маълумот дар рақамҳои болобуда рой кунам мо реклама мекунем дӯстон аз ин буд навори имзои мо то видео